бетанаффус бо Зарнигори Рустам. хуб азизони дил, идома дорад барномаи бетанаффус ва ҳунарманди дӯстдошта дар заҳмату меҳнат аст, то ки дили мухлисон шунавандагонро ба даст орад ва ҳамеша дар хизмати шумо бошад. хуб, Ҷаҳонгир Зарипов, шуморо хушомадед мегӯем ба студияи радиои Ҳамсадо. Ташаккури зиёд ки моро даъват кардед ва аз фурсати муносиб истифода бурда салому дуруди бепоёни худро ба ҳама шунавандагони радиои Ҳамсадо мерасонам. ба ҳама мардуми азизи Тоҷикистон мерасонам. бигзор ҳама вақт тансияту хонавобод бошанд. салом ба ҳама. зинда бошед. мо низ ба таманниёти шумо ҳамроҳ ҳастем. чӣ ҳол доред? ин тобистонро чӣ гуна паси сар карда истодаед? Уман субҳ ё ки рӯз барои шумо кадом вақту соат оғоз меёбад? нисфи рӯзӣ? мо рости гап чун ҳама вақт шукри худо ки дар хизмати мардум ҳастем, субҳи мо аз соати 12 шурӯъ мешавад. аз соати 12 субҳ мешавад? Бале. ба ҳамин хотир нисфи рӯзӣ чӣ? нисфи рӯзӣ аз соати 6 бего аз соати 1. аҷоибот. яъне ки реҷаи шабонарӯзии шумо каме дигар аст. Бале. Сабаб чист? Сабаб он аст ки мо дар хизмат ҳастем, зиёд вақт чун аз пойтахт берун мебароем, меравем дар унҷо маъракаро мегузаронем. Соати 9 маърака тамом мешавад, то ба хона мебием аллакай соати 1 ё 2 шаб аст. боз ҳамин соати 2 шаб ки хоб кардӣ, соати 6 саҳар хистан бисёр душвор аст. Ба ҳамин хотир баъд соати 11 мешавад, 12 мешавад, мехезем. ҳатто баъзе ҳолатҳое мешавад ки мо субҳонаро соатҳои 4-5 субҳона мекунед? Бале, субҳона мекунем. баъзе ҳолатҳое мешавад. ба ҳамин хотир ба мо муҳим ҳамроҳи мухлисон будан аст. хоброз ҳама вақт чӣ мегӯянд, хоб кардан ҳеҷ вақт дер намешавад. мухлисони шумо ҳам ба фикрам баробари худи шумо фаъол мешаванд? зиёд нафарро ман аҳамият додам ки дер хоб мераванд. намедонам аз кадом сабаб. шояд аз сабаби телефонҳо бошад. шояд таъсири худро дорад албатта. ва барои мухлисон гуфтед, мехостем ки амиқашро фаҳмем, чунки аз соли 2024 ҳам аллакай 6 моҳ сипарӣ шуда истодааст ва дар анамин сол чанд тарона аллакай шумо эҷод кардед, пешниҳоди мухлисони худ кардед? метавонед гуфта? бале. то шумо аз хоб бедор шудед? аз соли 2024 гузаштааст. биёед ҳисоб мекунем. суруди кони бодом, хуб, ки дар соли нав сароида будем. суруди зарафшони ширин ширин, суруди ҷони туям, ҷон агар ширин бувад. ин суруди хафам карди. фикр мекунам дар 6 моҳ 4 суруд бисёр результати хуб аст. дар 6 моҳ, бале. агар бо ба инобат гирем ки бо клипаш, албатта. ва як савол дар ин ҷо ба миён меояд, барои чӣ як минтақаи муайян, дигар минтақаро не кони бодомро интихоб кардед? номи суруд чунин аст. барои чӣ? ягон сабаб дошт ё ки ин дархости махсус буд? ин ҳам сабаб дошт, рости гап. чун ман дар бораи зиёд минтақаҳо суруд хондаам. акун ман минтақа ҷудоӣ намекунаму лекин дӯст медорам. мисол дар бораи Ҳисор хондагӣ ҳастам, дар бораи Зарафшон хондагӣ ҳастам, дар бораи Рашт хондагӣ ҳастам. вақте ки мо ба тӯй рафтем, ба кони бодом, хуб, дар тӯй ман иштирок кардам вақте бори аввал дар кони бодом ва дидам мардум чӣ қадар мардуми санъатдӯст аст, чӣ қадар мардуми ба фарҳанг ҳастанд, мардуми кони бодом чӣ қадар рақсу бозиро дӯст медоранд. ва ман фикр кардам, гуфтам дар бораи кони бодом суруд ҳаст? савол додам. гуфтанд ки агар хато накунам, шояд хато кунам. гуфтам якта суруд ҳаст, хеле канадома шамолаш гуфта мехонанд, духтароя амон ёр гуфта мехонанд. баъд ман аз ҳамунҷо тасмим гирифтам ки ман як суруд барои кони бодом тайёр кунам. гуфтам ва ба ҳамин хотир омадем, сурудро рӯи кор овардем ва ба зиёд нафаронам писанд омад. зиёд
нафарое ки аз кони бодомам набуданд, шахсан мардуми айнӣ, мардуми зарафшон, мардуми шаҳр бисёр ҳамин сурудро хуб қабул карданд. яъне дар таҷрибаи тӯйи шумо ҳамин гуна як идеяи ғояи нав пайдо шуд. беҳтарин. барои худи шумо аз ҳама клипи қиматтарин кадом буд? аз кадом суруд? аз ҳама клипи қиматтарин ҳамин клип ки охирон баровардам дар ёд дошта бошад, дар шакли ретро. бале дар шакли ретро ва буруд доштам. ҳамин клип аст ки зиёда аз қариб 30,000 сомон дар ҳамин суруд сарф шуд. ва мо мехостем фаҳмем вақтҳои охир хеле зиёд ба назар мерасад, махсусан дар соҳаи санъат, барои чӣ ҳунармандон ҳамин равияро бештар ба худ касб карда истоданд ва эҷоди таронаҳо ҳам аз ҷиҳати мусиқӣ, ҳам аз ҷиҳати матн ва ҳатто клип дар шакли ретро пешниҳод шуда истодааст. ин аз кадом сабаб аст, метавонед бигӯед? ин на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми кулли дунё қариб ки агар шумо аҳамият дода бошед, ҳамин бо мурури замон мардум аз гӯем тараққиёти замона сер мешаванд ва мехоҳанд кам кам боз ба солҳои пешина назар оваранд. сурудое ки пеш чӣ гуна буд, ана видеоклипҳое ки пеш чӣ гуна буд, мардум пеш чӣ хел либосҳо мепӯшида бошанд. аҳамияте ҳатто дар ҳамин либосҳои мо рӯз ба рӯз. як вақт костюмбуруки шиму костюми ана чортугмага барои мардум камтар шармовар буд пӯшиданаш, чун мефтан ин мудҳои солҳои пеш аст ва бо мурури замон анамун костюмҳои чортугмага аллакай боз дар муд омаданд. бале туфлиҳо ҳам низ ҳамин хел аст, пойафзолҳо ҳам низ ҳамин хел аст. ҳамин чиз аллакай боз дар санъат ҳам омада истодааст, чун бинед аллакай аз давлати ҳамсояи мо мисол Озода Нурсаидова клип кардан 200 миллион просмотр дар ана шакли мисол дар ретро клип сабт кардан, мисол дигар низ сарояндои ҳастанд сабт кардан берун аз гӯем худамон боз дар Европа ва дигар ҷойҳо. мардум бар ҳамин чиз барои мардум аллакай боз шавқовар аст, таваҷҷӯҳ зиёд аст. бале баъд анамун оҳангам кам кам анамун атмосфераи гӯем ретроям дода буд, ба ҳамин хотир мо сабт кардем фазои ретро. бале азизони дил, бори дигар дуруд мегӯем ба ҳамаи он нафароне ки дар мавҷи радиои ҳамсаду ҳастед. 94.4 FM бетанаффус бо шумо ман Зернигори Рустам. меҳмони азизу бисёр оли қадри мо имрӯз Ҷонгир Зарипов. бори дигар шуморо дар студияи радиои ҳамсаду хайрмақдам мегӯем. ташаккури зиёд. хуб, мехостем бигӯем ки вақте ки анамин таронаи охирини шумо дар шакли ретро ва ҳам бо клип пешниҳод шуд, ҳамон фазоро офаридан чӣ гуна буд? мушкил буд? вақти зиёдро талаб кард? барои чӣ ман ҳолатҳои ғайричашмдошт буд барои шумо дар ин вақт? барои ман бисёр душвор буд анамун образро қабул кардан, анамун шакле ки ба ман режиссёрӯи клип гуфтанд ту бояд буруд дошта бошӣ. ман гуфтам, ман аввал фикр мекардам ки бурути кӯтоҳакак, мӯйлаб. бале мӯйлаб, хуб, мӯйлаби кӯтоҳакак. ва вақте аллакай дидам мӯйлабамро, вақте ки дар ҳамон сартарош аллакай ороиш дод, ман гуфтам ман намехоҳам ихе сабт кардан видеоклипро. гуфтан номумкин аст, ҳамаи ин чиз бо якдигар пайваст ҳастанд, алоқамандӣ доранд. ба ҳамин хотир ва ҳар дафъе ки ман худамро дар оина медидам боварим намеомад ин ман ҳастам. шумо ҳастед. ҳатто буданд нафарое ки ҳамроҳам як 20 дақиқа 30 дақиқа суҳбат кардам ва баъди 30 дақиқа гуфтам ки акай Ҷонгир шумоем? гуфтам ҳо, и бахшифтан нашинохтем. гуфтам ҳеҷ гап не, ман худман нашинохтестам ҳозир мегуфтам. яъне ки дар зиндагӣ муқаррарӣ дар ҳаёти ҳаррӯза шумо ба мӯйлаб риш завқ надоред? не он қадар рости гап. барои топ тоза беҳтар аст ҳамин гуна будан. ин гунаам ҳаст. хуб, албатта ин ҳам интихоби шумо аст ва ман як чизро боз барои шунавандагон мехостам амиқ созам аз забони шумо. ҳар матни суруде ки шумо интихоб мекунед пеш аз баровардани он, матни сурудҳои шумо ба ҳаёти шахсии худи шумо дахл дорад? ман медонам ки 100% не гуфта наметавонед, чунки агар баъзеаш дахл дорад, гӯем баъзеаш дарди мардум аст, ҳар гуна аст. ба ҳамин хотир кадомаш аз зиндагии шумоаст?
кадом тарона? من همین ویدیو کلیپی که ما پیشکش مخلصان کرده بودیم نامش یادت هست. یادت هست وعده دادی که با هم میمانیم، قصه زندگی را با هم دیگر میخوانیم. این سناریو همین ویدیو کلیپ رو من خودم نوشتگی هستم. این از گویم زندگی خودی منم نیز کم گرفته شده است، چون ما صنعتکارو زیاد وقتی خود رو با همراه مخلصان میگذارونیم، با همراه در شادی مخلصان هم شریک هستیم و برای زندگی خود زیاد وقت ما فرصت نمیابیم، چون از توی معرکه میبیوی، از جشن و محفل ها میبیوی، علاکه مونده هستی، خونه میدروی خواب میری. این گونه نفرها رو کوچه خندان و خونه گیریان میگویند. پیش مادرم هم خیلی میگفتند. اکنون شما امروز موهیتیون رو فهمیدید، درک کردید؟ بله، وقتی که من این ویدیو کلیپ رو ثبت کردم امروز این صورت با همسرم موندم، گفتم تماشا کن پسی پرده میفهمی، گفتم یکی و دیدن گفتم واقعا هم زیاد وقت همین گونه است. وقتی که ما از یگو محفل میخوایم برویم زیغ میشوند دوستانی ما که ای تو از زنت میترسی، میگن اگر با لهجه کوچکی گیریم ده از همسرت میترسی، گفته همین گونه گپ میزنن و ما برای این گپ هم نباشد و حرکت میکنیم که همون آدم زیغ نشود و زیاد وقت همین وقتی خود رو همراه همنا میگذارنیم و همین خاطر همین سرود همین کلیپ شخصا از زندگی صنعتکارو گرفته شده است. گویم خطا نمیکنیم نفرایی که اگر همون ویدیو کلیپ رو دیده باشن. بهترین کوشش میکنید وقتی خالیگیتون رو در ایهوتای اویله گذرانید؟ اکنون زمستان ما فقط همراه اویله هستیم. زمستان وقتی که سخن درباره توی رفت، یک چیز رو میخواستم فهمم، آخرین مرتبه اگر در یاد داشته باشید کی رایگان توی گذراندید؟ اومد همه خیلی حالت هست در یاد شما یا که همش پولکی؟ نه هست البته، این گونه حالت ها هستن. نفرایی که بسیار نزدیکن، بسیار عزیزن، در اونا پول گفتم زبانت نمیپیچد و پولم تیان گرفتم نمیتوانی. این گونه حالت ها هستن. مثال میشود توی یگم خیش و تبر، توی هم صنف هم کورس، خیلی حالت ها در زندگی است. شما وقتی برویگی می روید توی یگم هم صنفتان هم کورستان شما پول نمیگوید؟ نه البته با فکر شما روزی هستم. ما حتی از خودمون با صرف میکنیم وقتی در نوازنده. بله برعکس، بله نوازندانی زندگی خود رو دارن، یک توی دو توی میروند، سه توی میروند رویگون و نمیتونن که با همه توی رویگون رفته. این چیز تنها برای یارو دوستانی شما است، نزدیکانتون است، یا که بودن نفرانی که شما خالصانه خدمت کردید؟ این گونه هم بودند و خوب میشد این چیزها رو مخفی مونیم. همون آدمایی که ما خدمت کردیم میدونن خودشون، یعنی میتوانند تکیه کنند با اون که جهانگیر میتواند توی ما رو رایگان گذراند یا نه؟ بعد این چیزا اگر از من جواب تیم دیگه همه میخوان که من رایگان نه البته و همه رو در نظر نداریم. شاید هستند که بعضی حالتهای میشود که من با بعضی آدمایی که عموما نمیشناسم شونا وعده میتیم و میروم با وعده میستم. مثل در یگم جو با من خدمت میکنن، یگم حالت میشود که بسیار با من پسند میآید همون حالت و من میگویم با اون که زن داری، وقتی همسر داری نمیگوید میگم خیلی توی کردی حتما دعوت کن. بهترین. از همه وضعیتی ناقلای، از همه وضعیتی گویم ناگوار شاید در توی برای شما کدام بود؟ یک با فکرم بسیار است. هیچ وقت از خاطرم نمیبرد. ادمنستراتورم توی رو گیم گرفت و صحنه توی رو کمتر خطا نویست. خیلی میشد یک بار در همین فعالیت کاری و توی در یک رستوران بود. همین خیلی شد که ما کمتر دیر رفتیم و وقتی که من با او زنگ زدم گفتم فهم توی در کدام طرف خونه است، در کدام انا زالش است. گفت که وای توی دیگه زنگ نزد. این خطای از طرف توی دورم کمی بود که او یگام بار زنگ نزد و یگام بار حتی روزی توی زنگ نزد که یادرسی کند که ما همین روز توی داریم. ساعتی 8:30 بود تا انجام توی 30 دقیقه موندگی بود
занг задам, гуфтам шумо дар куҷоед? ана ин хатоги албатта ки администратор буд ва ман дар хафои мошинам шиму костюмам мондагӣ буд. Дарро пӯшидаму рафтам, гуфтам дар кадом залаш аст? гуфтан ҳозир Нобовар хонда истодааст, Нобовар Чаноров. Ва вақте ки ман давидам дар омадам, гуфтам акай Нобовар дар куҷо хондест? Акай Нобовар? гуфтан дар ин зал. Хай манам аз амун гапи тӯйдор давидам биромадам. Аллакай мебинам 20 дақиқа мондааст то анҷоми тӯй. Ман дар 10 дақиқа ҳозир шудам ба ресторан ба тарабхона. Ва давидам биромадам, рақосо тайёр шудагӣ ҳастанд. Дар он ҷо диҷей аллакай суруд монда истодааст. Ман диҷей дар гӯшаш оҳиста гуфтам ки бародар илтимос бас кун. Гуфтам ман бояд хонам, вақти хеле кам мондааст. Рақосо не набароян гуфтам. ва бисёр зиёд илтимос кардам аз навозандаои акай Нобовар ки маро дастгирӣ кунанд, то ин ки навозандаои ман наметавонанд аллакай ҳозир шуданд. Вақт кам аст. Як навозандам ҳозир шуд. ва мо хондему баъд тамом кардем хонданро. Як 15 дақиқа хондему. Баъд ман рафтам администраторро гуфтам хатогии ту аст, ту ислоҳ кунан, акун рафта ҳамроҳи тӯйдор. дар ҳамин ҳолат тӯйдор занг мезанад, мегӯяд шумо дар куҷоед? Мегӯям мо дар ҳамин ҷа тӯй хондем. Хуб мегӯяд шумо наомадед тӯи мо. Мегӯяд ҳарчанди мо табрикот будем, да хеле 3 соата набуд ай тӯй. гуфтам шумо наомадем ба тӯи мо. ман мегӯям чӣ хеле наомадем, мо хондем охи. Мегӯяд нахондем шумо. Мегӯяд чӣ хеле нахондем охи, ман акай Нобовар дар пеш монай, ман ҳамин ҷа. ба тӯи касе ин тӯҳфа шуданд табрикот шумо? Вай тӯи дигар нафар будааст. баъд ман бисёр шарм доштам ки дар тӯи як одаме ки маро даъват накардааст ман омадам хондам, диҷея намондам ки корашро давом диҳад. баъд аз чанд қавай тӯйдорам дидему, баъд миннатдорӣ баён кард ки ҳамун тӯи ман буд. ман духтури дандон гуфтам, ҳар гаҳе ки дандонатон дард кард пеши ман биед, ман ройгон ба шумо хизмат мекунам. Тӯйдор? бале. шояд ин аз тақдир буд, насиб буд ки шумо баръакс ба тӯи дигаре афтода мондед. шояд акун ман зиёд вақт таъкид мекунам ки тӯйдороро ки мана занг занетон, як рӯз мондан, 2 рӯз мондан тӯйба ба ман занг занед. ин одамӣ аст. ман шояд бемор ҳастам дар ягон ҷо, шояд дар зиндагӣ ҳар гуна чиз ҳолат шудан мумкин аст. бале, як ёдрасӣ кунед ки бародар паганам хеле гап аст, дар хотират ҳаст. яъне ҷоҳонгир гуфтаниед ки ҳама мисли ман бо масъулият нестанд? бале, не хай як бор ва охирин бор аст фикр мекунам. дигар ин гуна чиз такрор аввалаш парвардигору бояд нашавад. саломат бошед. хуб азизон, суҳбати мо бо Ҷоҳонгир Зарипов идома дорад. айни замон мо пас аз шунидани таронаи аз иҷрои ҳунарманд Ҷоҳонгир Зарипов бо ном ширин ширин бармегардем. дар радиои ҳамсадо бимонед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил, идома дорад барномаи бетанаффус. ин лаҳза бо шумоем дар мавҷи радиои 104.4 FM. бо шумо ман Зарнигори Рустам ва ҳунарманди дӯстдоштаи шумо бо дархосту талаби шумо ки мо ин нафарро ба студия даъват кардем, Ҷоҳонгир Зарипов. бори дигар хушомадед. ташаккури зиёд. бори дигар аз фаҳмиши шумо бо як калима муҳаббат чист? муҳаббат ин ишқ аст, ана меҳрубонист, дилсӯзист, ғамхорист. чанд калима шуд? 4. муҳимаш ғамхорист. аз ҳама ҷавоби амиқ ва дуруст. ва агар байни ҳунармандон як бозӣ ташкил мешуд, масалан агар бокс, шумо бо кадоме аз ҳунармандон ба майдон мебаромадед барои бокс? аз ки қасдатонро мегирифтед? не қасд неу. ман намедонам ба ту чӣ ҷавоб гӯям. хай мо ҳунармандон ба фикрам бокс намекунем. не, шумо тасаввур кунед, фарз кунед ки бокс аст, байни ҳунармандон анамин чиз ташкил шуд. бо кӣ мехостед ба майдон бароед? фарқ надорад касе. фарқ надорад. бале. бо бокс ягон маротиб машғул шудаед? бале, дар хурдӣ. ҳоло чӣ? ҳоло не, ҳоло вақтам намерасад ба боксам. бо варзишу ман машғул мешавед? бале.
фақат барои машқи ҷисмӣ бадан. бале. беҳтарин. Ва як чизи дигар аз ҳама ҳолате ки пеш аз саҳна баромадан ғайри чашмдошт дар саҳнаҳои калон бо шумо рӯй дода буд? Бо мо рӯй дода буд? бале. шояд ягон маросими ҷоизаспорӣ буд, шояд ягон консерти калон буд ки пеш аз баромадан як ҳолате ки шумо интизор набудед рӯй дод. ҳастам ин хел ҳолатҳо дар ҳаёти ҳунарманд? албатта аст. ва мо бовар дорем ки аз шумо кам набуд. соли 2017 агар хато накунам, бале 2017 буд. дар консерти падарам ва ҳамроҳи ман, вақте ки падарам ба саҳна баромадан, навозандаҳо мусиқии маро навохтанд. баъд чӣ шуд? падарам худашон гум накардан, дар саҳна истодану баъд навозандаҳо фаҳмиданд ки дигар нафар аст, яъне падарам дар саҳна аст. бас кардану баъд то ман давидам паси саҳна, ба ма фаҳмондам ки чӯ кардестен? яъне ки падаратон насароидан суруди шуморо? не, албатта. мо гӯем сари вақт аз ҳолат баровардем худамонро. ин яке аз ҳолатҳое аст ки дар зиндагии ман дар хотирам аст. шумо ягон маротиба суруди якдигарро намесароед? Масалан, шумо суруди падарро сароидаед? албатта зиёд сурудҳояшонро сароидаем. ҳамроҳи падарам суруд хондагӣ ҳастам якчандта. биёед камтар бо садои зинда, агар зид набошед, месароед? аз эҷодиёти падарам? бале. خونیم گلی جون حولی بالا میری ای خونیم گلی جون حولی بالا میری ساق و بسرت گردینی حالا میری ای ساق و بسرت گردینی حالا میری در حسرت دیداری تو مردم دلبر جون جون با چی خیالا میری در حسرت دیداری تو مردم دلبرا جنبون جنبون با چی خیالا میری. дар ҳақиқат таронае ки аз бузургон аст, як медонед наздикӣ, оддият аз халқ будани он эҳсос мешавад. як дигар хел ба гӯш бисёр як наздик фора мерасад ва садои зиндаи шумо ҳам беҳтарин аст. ташаккури зиёд. ин сурудро солҳои пеш падарам ва амакам бисёр дар тӯю маъракаҳо мехонданд ростига, ва гӯем мероси падар ба мо ҳамин оҳангҳо, ҳамин сурудҳо расида истодаанд. тарона аст. ва як саволе пешниҳод шудааст, мегӯянд ки ҷаҳонгир барои чӣ шумо ҳамроҳи амакатон Қобилҷон Зарипов тарона намесароед? падарам зинда аст, шукри худо. ҳамроҳи падарам хондан мегирам. охе он кас ҳамроҳи писари худашон хонданд якчандта тарона. шояд дар оянда барои зиёд сурудҳое ҳаст ки ман ҳамроҳи падарам мехоҳам хондан, аз сабабе ки чӣ гӯям, як корро зиёд кунӣ ба мардум писанд намебиёяд. хай худатон фикр кунед, ман агар ҳар рӯз ҳамроҳи падарам як суруди нав тайёр кунам. ҳар як одам нақшаи худро дорад дар зиндагӣ. ба ҳамин хотир оли зиёд оҳангҳое ҳастанд ки дар оянда ман нақша кашидам ки ҳамроҳи падарам пешкаши мухлисон гардонам. ҳамроҳи падаратон тарона? бале. ҳар сол мо як таронагӣ ҳамроҳи падар пешкаши мухлисон мегардонем дар якҷоягӣ. агар ман хато накунам, дар эҷодиёти касбии шумо дар офаридани сурудҳо ҳоло бо ягон бонуи ҳунарманд таронаи дуэт набуд, ҳамин тавр? як дона буд, ҳамроҳи Гуласал Пулодова. бале. суруд ном дошт, духтари Зарафшонӣ. як таронаи бениҳоят мардумӣ, аҷоиб. ва минбаъд ҳаст нақшҳо ки бо нафаре аз ҳунармандон занҳо тарона эҷод кунед. аслан ин бо пешниҳоди кӣ мешавад дар ҳамин эҷодиёт? албатта ки якун мо ки мард ҳастем фикр мекунем пешниҳод аз ҷониби мо мешавад. дар нақша дорам ман. дар нақша доред? ба ҳамин сол як суруд як ҷо ҳамроҳи ягон сароянда хондам. зангро қабул мекунем ва мешунавем. салом алейкум. ассалому алейкум, рӯз бахайр.
شما بخیر باشد. زرنگار رستم. саломат бошед. номи шумо? خواستم از جهانگیر ظریفوف یک درخواست نمایم. марҳамат, мешунаванд шуморо. салом алейкум. میشد که سلام علیکم جهانگیر ظریفوف. میشد که باشه گلدستری ساریت رو به طور زنده خوانیم. бошад. садо медиҳад аз худашон айни замон бо мо бошед. хуб, ба шакли зинда ҷоҳонгир зарипов барои шумо месарояд. گل دختری حساری چشمی خمار داری، گل دختری حساری چشمی خمار داری، رنگ کی عاشق شدمه و زلفانی دوتاری، رنگ کی عاشق شدمه و زلفانی دوتاری، گل دختری حساری چشمی خمار داری، گل دختری حساری چشمی خمار داری، رنگی کی عاشق شدمه و زلفانی دوتاری، رنگی کی عاشق شدمه خبرداری نداری. беҳтарин иҷро буд дар бале садои пурқувват ҳамин гуна доштан, ҷарангосӣ доштан. барои ин чӣ кор кардан дар кор ҷоҳонгир? برای این زیاد سرودخوانی کردن در کار، زیاد مشق کردن در کار، ва аз تمرین آواز шумо тамрин زیاد در توی معرکه با آواز زنده سرودخوانی کردن در کار. آواز بخواد میشود، آواز هم مثل دیگر عضوی آدمیزاد است، وقتی زیاد کار کردی بقوت میشود. сайқал меёбад. بله بله. бештар дар куҷо тамрини овоз мекунед? در ماشین. дар мошин. بله، برای من زیاد وقت خود رو در ماشین صرف میکنم و زیاد وقت من موسیقی به آوازم رو مونده در ماشین سرودخوانی میکنم و در توی ها البته. дар тӯйҳо. беҳтарин. се одате ки дар худи шумо ба худатон маъқул аст? معقول است؟ ҳаст ҳамин хел одат? البته. бисёр ҳастам ба фикрам. زیادن. седо راستگو асосиаш. هستم، راست گپ راست میگویم، سخت میگویم و яктоаш دو تاش طلقه ростгӯӣ. راستگویی خب، بعد باز. سخت گپ میزنم. аҳа. مقصد آدمی نزدیکم به حرکت میکنم همین گپ زنم که تاثیر کند. آدمی که تاثیر میکند خوب قبول میکند، آدمی که تاثیر نکند خیلی گپی تو میگوید و тағйир намеёбад. تغییر نمییابد. بله. сеюм سیومش بسیار شوخی میکنم. шӯхӣ мекунед? بله. хуб, азизони дил, идома дорад барнома. бетанаффус бо шумоем дар мавҷи радиои ҳамсадо. тарона аллакай садо медиҳад барои шумо аз ҷоҳонгир зарипов. бо мо бошед. бетанаффус бо зарнигори рустам. азизони дил, бори дигар рӯз бахайр. барномаи бетанаффус аз мавҷи радиои ҳамсадо 94.4 FM бо шумо. ман зарнигори рустам. меҳмони имрӯзаи мо ҷоҳонгир зарипов дар саҳифаи инстаграм менависанд. як нафар хоҳари азиз мегӯянд таронаи медонӣ ба ҳаёти ману шавҳарам хеле наздик, гӯё ки мегӯянд аз зиндагии мо гирифта шудааст. ман мехостам ки агар имкон бошад ҷоҳонгир ин сурудро каме дар шакли зинда замзама мекарданд. тайёр ҳастед? من همه وقت تیار. марҳамат. мешунавем. من کی کناری تو عادت کردم میدانی، گرچه دورم از تو یادت کردم میدانی، من کی کناری تو عادت کردم میدانی، گرچه دورم از تو یادت کردم میدانی. ташаккури зиёд. ин яке аз таронаҳои воқеан ҳам таъсирбахш, пурэҳсос, таронае ки бисёр мардум дархост мекунанд, гӯш мекунанд инчунин аз радио. ва мо шод ҳастем ки шумо ҳамин гуна таронаҳои бисёр пурэҳсосро пешниҳоди мухлисон мегардонед. بسیار عشقیم. ошиқ ҳастед. زیاد نفر با من میگن همین تو بچه سخت عشقی میگن. рост ҳастин? نه
рост нест. лекин мегӯянд агар ҳунарманд як дард надошта бошад, як ошиқ набошад, агар сурудҳо бисёр ба таъсир намебароянд, ба ин фикр чӣ мегӯед? ин фикр хатост. агар эҳсосам надошта бошӣ тарона зур мебарояд, яъне не, мо ҳунармандон фикр мекунам ҳар як суруде ки мехонем бояд анамун ҳолат ба худамонро ворид шавед. омӯзем ворид шуданро. Ба ҳамин хотир яъне маҳорати актёрӣ зарур аст дар сароянда? албатта, зарур аст. бале, чун ҳар як он суханое ки мехонӣ бояд дарк кунӣ. мисол ҷон агар ширин буд пас бидон ҷони туям гӯяд ту агар қурбонӣ хоҳӣ дон ки қурбони туям. беҳтарин иҷро, яъне бо тамоми ҳастӣ кӯшиш мекунед ки ҳамон ҳиссиёти лозимаро дар суруд дода бале, бошед. ҳамин суханҳоро вақте ки дарк кардӣ, фаҳмидӣ, ман фикр мекунам дар ҳолат даромадан осонтар аст. суруд ба дили мардум роҳ меёбад. бале, бузурги инсон дар чист, ҷоҳонгир? бузурги инсон дар ростқавлист, якранга будан, бениқоб будан. бениқоб будан, бале, ва ана ҳаракат кардан дар кор ки зиндагиро адолатмандона пасисар кардан. яъне бо адолат будан дар ҳама ҳолат. бале, мардро чӣ зеб медиҳад? мардро бале, ростқавлӣ. ростқавлӣ зеб медиҳад. бале, беҳтарин ҷавоб. ранги дӯстдоштаи шумо кадом? сафед, сафедро бисёр мепӯшед? сафед, сиёҳ, бале, имрӯз ягон ранг аз ин ранг либоси шумо нест. аст. сабз. мана бурӯхам сафед. аҷоиб, чун нигоҳи мо ба поён намерасад, вале шумо собит кардед ки сафедро дӯст медоред. беҳтарин, мо имрӯз дар рангҳои дӯстдоштаи ҷоҳонгир ва ҷоҳонгир низ ҳамчунин. хуб, боз як саволи дигар пешниҳоди шумо мегардонем. умуман ба ғайр аз сарояндагӣ ягон кори шахсии худро доред, ҷоҳонгир? ё ки ягон нақша доред ки шояд дар оянда боз кунед, ки кам кам бо тиҷорат машғул мешавам ва дар оянда мехоҳам ҳамин корро зиёдтар кунам, вақт зиёдтар ба тиҷорат сарф кунам. метавонед бигӯед кадом намуди тиҷорат? Не, махфӣ аст? махфӣ аст. яъне ки рақибон бо хабар нашаванд беҳтар аст? не, барои рақибонам нею хушбахтӣ оромиро дӯст медорам. оромиро дӯст медорам. тиҷорат ҳамчунин. бале, шумо хушбахт ҳастед? шукри худо, бале, аз касби худ ҳаловат мебаред? албатта. ҳаловат намебурдам, ҳоло ин касбро идома намедодам. агар боз ба дунё меомадед, ҳамин касбро интихоб мекардед? инашро намедонам, рости гап. инаш аллакай номаълум? номаълум аст. акун ин касби мо бисёр касби душвор аст. зиёд нафаро фикр мекунанд ки сароянда шудан бисёр роҳи осон аст. агар пул бошад. сарояндагӣ на танҳо гӯем пулро талаб мекунад, зиёд вақтро талаб мекунад, зиёд корҳое ҳастанд ки мисол аз азизони худат дур мешавӣ. масалан бисёри вақт боз қайд мекунам ки ҳамроҳи мардум ҳастӣ. ана зиёд меҳнат мекунӣ. бисёр меҳнат мекунӣ, бисёр асабӣ мешавӣ, бисёр камхобӣ туро дар пеши интизор аст. зиёд азобҳо дорад, рости гап. бисёр пешпоиҳо дорад. бисёр дилатро мешкананд. бисёр меҳнат мекунӣ, сурудатро қабул намекунанд. баъзе сурудатро. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам бисёр роҳи душвор аст санъаткор шудан. сабрро талаб мекунад. бале. ҳастанд таронаҳое ки эҷод шуданду вале то имрӯз ҳам ягон маротиба дар ягон ҷо набаромадааст аз шумо? солҳои пеш будан ин гуна сурудҳо аз эҷодиёти ман, чун он вақт ба мо зиёд душвортар буд сурудро пешкаши мардум гардондан. ба ҳамин хотир нақша доред ки ҳамонҳоро мебароред ё не? шояд дар оянда боз ҳамон сурудҳои ҳамон замон ҳозир аз нигоҳи шумо аллакай ҳамчун як сарояндаи соҳибтаҷриба ба худи шумо дар назаратон писанд аст? дар ҳамон вақт ҷавобгӯ буд. гӯем солҳое ки 2011-12 сароида будам, ҷавобгӯ буд. ҳозир фикр мекунам агар аз сар замонавӣ карда хонем, шояд ба мардум писанд ояд. шояд.
мо низ умедворем ки ба мардум ба доираи мухлисони шумо писанд меояд. уман аз шумо фақат ба фикран таронаҳои нав интизор мешаванд. мо пас аз шунидани таронаи азизон бармегардем. вақт хело кам аст ва лаҳзаи бозам каме ҷолиб дар пеш аст. расо то соати 14 дар эфири мустақими бетанаффус бо шумоем. хуб дар мавҷи 94.4 FM бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. барномаи бетанаффус ва ин лаҳза дар студия худи ҳунарманд қарор доранд Ҷоҳонгир Зарипов ки аллакай чанд муддат суҳбати мо давом ёфта истодааст ва боз саволҳои кӯтоҳтарин дорем. гуфтан мумкин аст ин бахши интихоб, яъне ки мо ба шумо ҳам ду намуди ҷавоб пешниҳод мекунем. шумо бояд танҳа якеро интихоб кунед. хуб, чой ё қаҳва? чой. аспдавонӣ ё футбол? аспдавонӣ. либоси классикӣ ё варзишӣ? Классикӣ. телевизион ё радио? интихоб зурам? ҳардуш. инаш бе инаш намешавад. инаш бе инаш. агар интихоб пеш омад, ман медонам ки дар зиндагӣ интихоб баъзан хеле мушкил аст. саволда ҷавоб намедӣ. телевизион ё радио? ҳардуш бе ҳарду намешавад охи. хуб, майлаш, қабул. туй ё концерт? инам душвор аст. туй. хуб, зинда сароидан ё фонограмма? зинда сароидан. риш ё бериш? бисёри вақт. ман аз зиёд нафаро мегӯянд ки бериш ёштар метобӣ. яъне ки бериш. бале. ошхонаи миллӣ ё аврупоӣ? ошхонаи миллӣ албатта. хонаи заминӣ ё баландошона? заминӣ. автомобили ретро ё замонавӣ? ретро автомобил. қомати баланд ё миёна? инсонро дар назар дорем. акун писанди шумо? писанди ман има фарқ надора. лекин хай қоматбаланд дар саҳна хушрӯтар мебиёд. ширинӣ ё тундӣ? ширинӣ. ширинӣ. хӯроки хамирӣ ё обӣ? обӣ. беҳтарин. ин каме саволҳои кӯтоҳтарин дар бахши интихоб барои шумо буд. умедворам ба шумо писанд омад? бале. мушкил буд? баъзе саволҳо бениҳоят мушкил буданд. ман фикр намекунам, чун шумо аз уҳдаи ҷавоб ба ҳама саволҳо баромада тавонистед ва метавонед. вақт дидем аллакай медонед соат 13:59 дақиқа. ҷоҳонгир, ман як бори дигар ташаккури зиёд мегӯям барои он ки вақт ҷудо кардед, дархости моро қабул кардед, ба радиои ҳамсадо омадед. ташаккури зиёд барои шумо дар касб, дар эҷодиёт муваффақият, дастовардҳои нав орзу мекунам. таманиёти шумо ба шунавандагони радиои ҳамсадо. ташаккури зиёд ки ба шумо моро даъват кардед ва фурсат додед ҳамроҳи мухлисон, ҳамроҳи шунавандагони радиои ҳамсадо ҳамсӯҳбат шавем. ва хело ғамгин аз он ҳастам ки вақт хело камӣ кард ки ба баъзеҳо ба саволҳояшон ҷавоб дода натонистем, ба занги телефонҳояшон ҷавоб дода натонистем. бигзор ҳамаи шунавандаҳо, ҳамаи мухлисони азиз, ҳамаи мардуми тоҷикистони азиз ҳама вақт тансият бошанд, ҳама вақт сарбаланд бошанд, ҳама вақт муваффақ бошанд, ҳама вақт ҳамроҳи мо санъаткоро бошанд ва мо санъаткоро ҳама вақт ҳамроҳи онҳо бошем. саломат бошед. ташаккури зиёд. бори дигар хуш омадед. азизони дил, барномаи бетанаффус буд ва имрӯз дар меҳмонии мо буданд Ҷоҳонгир Зарипов. дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. барои ҳамаи шумо рӯзи хушубу барор таманно дорем. то пагоҳи дигар дар амони худо бошед. хайр. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.